гузариши Нозим Бобоҷонов бисёр ҳам хуб боло партоби ба ҷаримагоҳ ва ирсоли зарба гол. ҳисоб кушода мешавад. дӯстони арҷманд Шаҳзод Шамсиддинов натавонист дар ин вазъият дарвозаи Саравшанро аз гол эми нигоҳ дорад ва худи ҳамлагари дастаи Хуҷанд ҳам интизор надошт ки туп ба кунҷи дарвоза ворид мешавад. Артем Сердюк дӯстони арҷманд ва биёд акнун мунтазири лаҳзаи такрори ҳамин рақобат мешавем. дақиқаи 31-уми рақобат футболбозони Хуҷанд бо ҳисоби 1-0 ба пеш баромаданд. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. зарба он қадар хуб ҳам иҷро нагардид, аммо ҳаракати туп барои дарвозабон чандон қулай набуд. аз ин зовия хубтар аст дидан. зарба бо сар иҷро шуд, бо як расиш ба замин ба кунҷи дарвоза рафт ва Шаҳзод Шамсиддинов ҳам тупро аз миёни чанд нафар ба назди дарвоза ҳаво дод ва аниқталаш дертар ба туп расид Илҳом Баротов. ба ин хотир натавонист ин вазъиятро хубтар анҷом медиҳад. зарба гол! Гол дӯстони арҷманд! Илҳом Баротов ҳисоби бозиро тағйир медиҳад. 2-1 ва ин дуюмин ҳамлаи футболбозони Саравшан буд дӯстони арҷманд ки бо гол анҷом ёфт дар оғози қисми дуюм ва акнун голи задаи Илҳом Баротов ҷаззобиятро дар ин бозӣ нигоҳ медорад. тантанаи иди футбол дар варзишгоҳи марказии шаҳри Саравшан. Олимов ҳоло партоби Акбар Зуфаралиев ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд зарба ва гол! Ва гол! ҳисоб 2-2 дӯстони арҷманд. Бахтиёр Абдураҳмонов муаллифи голи дуюми дастаи Саравшан ва бубинед ки ин хислати бозингарони дастаи Саравшанро нишон медиҳад ва онҳо баъд аз ҳисоби 2-0 ду голи дигар ба дарвозаи дастаи Хуҷанд мезананд ва шуру ғавғои мухлисони сершумори дастаи Саравшан дар варзишгоҳи марказии Саравшан ҳадду канор надорад. ва ин Бахтиёр Абдураҳмонов буд, футболбозе ки дар қисми дуюм ба майдон омад. бозингаре ки он қадар намоён набуд, аммо дар ин вазъият бисёр дақиқ тупро ба кунҷи дарвоза равон кард ва Фирдавс Чакалов аниқтараш натавонист муқобилият анҷом дода. ҳисоби бозӣ баробар мешавад дӯстони арҷманд. дерби сухт замин бо иштироки дастаҳои Саравшан ва Хуҷанд бисёр ҳам бо як шукӯҳ аз даст медиҳад имконият барои футболбозони дастаи Хуҷанд. Артем Сердюк пас ба марказ, Ёдгоров зарбаи ӯ аммо бенатиҷа ва акнун зарба иҷро мешавад. боз ҳам футболбозони дастаи Саравшан ва гол! ҳисоб 3-2, аммо дар зарбаи сеюм футболбозони Саравшан муқобилият нишон дода натавонистанд. ҳарчанд ду имкониятро онҳо бартараф карданд ва Артем Сердюк хетрик мекунад дӯстони арҷманд дар бозии имрӯза. 3 гол ба дарвозаи дастаи Саравшан равон мекунад Артем Сердюк, легионери дастаи Хуҷанд ва ҳисобро боз ҳам ба нафъи меҳмонон менамояд. вақт аст то анҷоми вақти асосӣ. худи Сердюк ҳамларо оғоз кард, паси ӯ ба Далел Ёдгоров буд. зарбаи Ёдгоровро баргардониданд ду маротиба, аммо дар ин лаҳза ҳимоятгарони дастаи Саравшан каме фориғболӣ карданд ва имкон доданд ба Артем Сердюк ки зарбаро ҷониби дарвоза иҷро намояд.